27 июн, рӯзи ваҳдати миллӣ. Ва дӯстон, дидед, нигоҳ кунед, чӣ хел биноҳои баландошёна. Доми Алфемо, чорраҳаи Домпечать. Ва ин тараф нигоҳ кунед, як бинои стеклянный, бигӯем, шишагӣ сохтан. Клуб кимчи клуб бо хонда намешавад. Ресторани Point бар будааст. Дидед, дӯстон, он тараф мо тарафи танка рафта истодаем, дӯстон. Ва ин инро дида, чӣ хел сохтумон рафта истодааст. Ва дар инҷоам ҳамчунин ин қадар ҷо мондагӣ, мумкин аст инҷоам ягон бино созанду ё ки ягон парковкаашон бошад. Хеле зебо, зебо. Ва ана ин биноро, дӯстони азиз, ина ман якум бор дидестам. Инро кай сохтанд? Ин чорраҳае, агар дар ёдатон бошад, дӯстон, чорраҳаи Родоми ду, унҷа Родоми дуст. Ва ин бинои зардро мебинед, аз даври советӣ мондааст. Дар якум ошиёнаашон мағозаҳо қатор ҳастанд. Ва инҷо самбусаи уйгурӣ Назокат, ошхонаи миллии Назокат, мағозаи хӯрокворӣ ва масолеҳи сохтумонӣ метавонед аз ин ҷо дарёфт карда, гирифта ва ба ин ҷо бурда давом диҳед сохтумонҳоро. Нигоҳ кунед, потолокаша сохта истодаанд, гидрорукав бо кӯмаккаш. Инак, дӯстон, мо инҷа чӣ хеле ки дидем, ин хеле бино ва сохтумонҳо, кранҳо ҳамашон дар хизмати биносозон ҳастанд. Инак, дӯстон, ҳозир мо он тараф меравем. Ака, он тараф равем ё танка равем? Дӯстон, мо гуфтем тарафи Родоми ду меравем, вале ба танка равем, ин хеле нағзтар аст. Ана он биное ки сафеди дида истодаед, яъне ки хокистарранг, бинои Родоми дуст, бинои Родоми ду. Ва ин тараф роҳи танка меравем. Ана он мағоза ҳатман даромадан лозим аст, дӯстон. Ин чорраҳаи Родоми ду, он тараф роҳи танка ва ин тараф Домпечат ва Сомониён. Ани ин бино, дӯстон, махсус тахфиф рафта истодааст, махсус барои модарон тӯҳфаҳо ва либосҳои занона, мардона ва кӯдакона ва тӯҳфаҳо мефурӯшанд. Тахфиф рафта истодааст. Ҳозир медароем, аз дарун ба шумо пурратар навор мегирем. Тахфифи анамин мағозаи Азиза, ба фикрам. Ана, дӯстони азиз, махсус метавонед тӯҳфаҳо аз мағозаи Азиза, скидка 40-50% тахфиф кардан барои иди модарон ва ғайраҳо. Инҷа ҳама чиз метавонед харидорӣ намоед: либосҳои кӯдакона, духтарона, мард. Ва нигоҳ кунед, дӯстони азиз, инҷо материалҳои хеле бо зебову современный, ба гуфти русҳо бугӯем, мешавад. Ва ина ина аз пеш Наврӯз будааст, ки 21-ум рӯзи Наврӯзи байналмилалӣ аст. Метавонед ина барои духтаракон, барои худатон, нигоҳ кунед, куртоҳои тайёри наврӯзӣ бо гулдӯзии чакан гӯем мешавад, хеле зебо, барои духтаракон зебанда аст. Инак, дӯстон, чӣ хеле ки мебинед, анамин мағозаи Азиза дар чорраҳаи Родоми ду ҷойгир аст. Ба шумо муваффақият, апаҷон, худо нигаҳбонатон. Ин тасбеҳатон, ташаккури зиёд. Вана шлёпкиҳои резинӣ махсус тобистон омада истодааст, дӯстони азиз. Офарин, тобистонда чӣ хел зур барои ҳавлӣ, барои хона. Ва нигоҳ кунед, чанд намуд чойнику пиёла ва шонаҳо барои салон, красотиҳо. Бонувони азиз, метавонед биёед, тӯҳфа барои модарон бигиред. Саломат бошед, апаҷон. Ана, дӯстон, тахфиф, мағозаи Азиза. Мо тарафи танка меравем. Ин тараф ҳам ҳоли бинои инҷо ошёнаи давраи советӣ ҳастанд. Ино ҳамашон насиб бошад. чапа мекунанд ва дар ҷойҳояшон биноҳои баландошиёна хоҳе нахоҳен месозанд. Инҷа хеле зебо мешавад дӯстон. Ва мақсад барои чӣ мо омадем тарафи танка? Танкаро аз ин ҷо гирифтан мехостам ба шумо нишон диҳам, ки чӣ хел метобад танка. Танкаро ба боғи ғалаба бурдан насиб бошад. Навори ояндаҳо боғи ғалабаро пурра навор гирифта пешниҳоди шумо дӯстони азиз мегардонам. Шевченко 46 кӯча. Нигоҳ кунед дӯстон, мақсади мо он буд, ки мо танкаро бубинем, яъне ки ин танка куҷо шуд бурдан парки ғалаба. Дӯстони азиз, инак танка нест, вале ҳоли ин дута вақто мегуфтанд ослиные уши, ин дута гӯшакҳо мондаанд ва танка нест дӯстон. Тавҳидбанк, сохтмонҳо тарафи текстил поён рафта истодааст дӯстон. Инҷа ошиёна набуданд вақтирам, инҷа ҳамта холӣ буд, вале сохтаистанд. Дӯстон, танка нест, чӣ хеле ки дида истодаед. Арчаҳоро канда бурда истодан, инҷоро хай рост мекунанд. Он тарафам сохтмон давом дорад. Поён текстил меравем, яъне ки сини поёни. Ва ин угловой домҳои даврои советӣ то ҳол ҳастанд. Мо аз тарафи дуюм родом омада истодаем. Бинои сабзе ки рӯпарӯ дида истодаи чорошёна, ин доми Ласточка буд дар вақташ. Ина боз алейкум ассалом, Ласточка буд. Ҳозир Ласточка нею, парастурам нею, як чизи дигаре шидаге. Короче, дом алдараш шидаге, ҳей дом алдараш. Хай дидед, ҳамин бинои сурхе ки мебинед, Вазорати корҳои дохилаи шаҳри Душанбе. На дӯстон, танкаро чӣ хел дидед? Ин дор Ласточка ва ин бинои ва раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва нигоҳ кунед, Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ана инаш. Ва инҷо нигоҳ кунед дӯстон, чӣ хел сохтмонҳо давом дорад ва хеле зебо ва боҳашамат. Нигоҳ кунед, углош чӣ хел хушрӯ декоративный кардагӣ ва сангҳои танаашро бинед, чӣ хел мрамор бошад ё ки кафел бошад, намедонам, вале ин кран беҳад аз пеш воимӣ бад буда. Сохтмон идома дорад. Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва он тараф пожарка, яъне ки пожарка гӯем, э тараф пожарка буд, он тараф пожарка ва больницаи рақами 4, больницаи рақами 4 он тараф ва пожарка. Он бинои сурх пожарный, яъне ки ноҳияи Шомансур бошад, шаҳрӣ не, ба фикрам Шомансур. Чӣ хел дида истодаед, маълум аст. Ва ани ин бино алите че нафаҳмидум. Масолеҳи сохтмонҳо, магазин дар ин бинои бо дуюмаш сохта истодаанд. Дида дӯстон, Вазорати нақлиёт, Minister of Transport, мағозаи занона, женский магазин, яъне ки либосҳо занона метавонед аз ин ҷо дархост намоед, яъне ки аз ин ҷо харидорӣ намоед барои модарон, ҳамсарон, духтараконатон. Ва ин бинора чӣ хел қаторкӯҳ бар ин сохта истодаанд. Офарин! Ан инҷа дӯстони азиз, дар ёдатон ҳаст ки дорухонаи Сантарус буд? Сантарусро инҷо оварданд. Фармацевтика, аптекаи Сантарус ана инҷа. Фурӯш 100 квадратный метр. Метавонед занг зада аз дуюм ошёна ба худатон иҷора, яъне ки бино, масоҳат бихаред. Ин бинои Сантарус гуфта будем. Ана дӯстон, инҷа як вақто тарабхонаи Сорбон буд. Баъд аз тарабхонаи Сорбон инҷоро Бурак кушода буд, яъне ки ресторани Бурак. Ресторани Бурак. Ин духтар хеле ҷанҷолӣ. 8-уми март ба тӯҳфа нарасидааст, ҷанг кардааст, пешам гузашт, рафт. Яхмоз, Озюр, тарабхонаи Озюр. Инак, ба фикри ман, инҷаро касе харид ва Озюр барҳам мехӯрад ва дигар чиз мекунанд. Ба фикри ман, ё биноро чапа карда, бинои нав месозанд ягон кас, ё ки ресторани Озюр, короче, нест. Ани инҷаш намедонам, дӯстон, ин чӣ бино бошад. Аз аввалам намедонистам, ҳозирам намедонам. Троллейбуси панҷ ну он тараф, пушти Пайкар, общежитҳо буданд. Ва ин голубой экран, оинаи нилгун. Баракат, супермаркет Баракат, яъне ки Пайкар, бинои Баракат Плаза ва дар якум ошёнааш супермаркет Пайкар. Ва биноят нигоҳ кунед, чӣ хел зебо қаторкӯҳ рафта истодааст, мисли қаторкӯҳ. Инҷа, бовар кунед, уже то моҳҳои июн, июл, яъне ки сентябра инҷа куллан, насиб бошад, ба анҷом мерасад ва баъд бо як навори зебову олӣ барои шумо пешниҳод хоҳам кард. Дуюм ошёна ин мағозаи Муҳаммад, либосҳои мардона будааст. Ва дар дуюм ошёна, нигоҳ кунед, люстра, подставка, декоративный чизо барои хонаатон метавонед дарёфт кунед. Мо даруни Пайкар медароем ва семечка мегирем. Пучоқ ҳатман, пучоқҳояшро дар киса ҷамъ мекунем ва дар ягон ҷои муайян мепартоем. Мо тартиботро риоя мекунем, мо тартиботро риоя менамоем. Як рафт Парвиз ТВ такси.